Салом, тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. Бале, барномаи Донояк аст манзури шумо ва иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 36-и ноҳияи Шоҳмансур мебошанд. Пас бо мо буданро фаромӯш насозед, чунки ин барнома низ ба мисли барномаҳои дигар ҷолиб хоҳад буд. Фарзона 6 сола аст. Духтараки чаққон ва хушчақчақ мебошад. Озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тар карда метавонад. Шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ мебошад. Бештар тасвир намудани манзараҳои кишварамонро дӯст медорад. Нурия. Ӯ низ зеҳни тез ва нутқи буро дорад. Ҳарчанд ҳоло нав 6 сола аст, вале аллакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро ҷамъу тар карда метавонад. Шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. Сайрам дониши хеле хуб дорад, шеърҳои зиёдеро аз бар кардаасту нутқи хеле буро дорад. Дар гурӯҳ духтараки фаъол аст. Сайрам соли оянда ба мактаб меравад ва мехоҳад дар оянда муаллима шавад. Фараҳноз духтараки боодобу ширин сухан аст. Зеҳни тез ва нутқи буро дорад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол буда, мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. Салом, бачаҳо! Ассалом! Ба барномаи мо хуш омадед. Тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи имрӯза аз се шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо чор саволӣ пешниҳод мекунам. Саволҳо аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. Пас бодиққат бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. Омода ҳастед? Бале! Пас бодиққат бошед, саволи якум чунин аст. Дар табақча шаш дона олу буд. Метавонед бо ангуштонатон ҳисоб кунед. Аниса як дона ва додараш ду дона олуро хӯрданд. Дар табақча чанд дона олу боқӣ монд? Кане, ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, Сайрам. Дар табақча се дона олу монд. Сайрам, мегуфтед, ки инро аз куҷо пай бурдед? Кадом ададҳоро аз ҳам тар кардед ва ё ҷамъ кардед? Аз шаш якто гирифтем, панҷ дона монд. Боз аз панҷ ду донаи дигарро гирифтем. Баъд ба табақча се дона олу монд. Хуб, Сайрам, мегуфтед, ки агар мо аз шаш серо гирем, ду намешавад? Аз шаш серо гирем, се то мемонад. Бачаҳо, Сайрам дуруст мегӯяд? Бале! Пас офарин, Сайрам, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Бо диққат бошед, савол чунин аст. Мадина бо модараш ба мағоза рафт. Ба 2 сомон яхмоз, ба 2 сомон конфет ва бо 3 сомон об харид. Мадина чанд сомонӣ харҷ кард? Кане, ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, Фараҳноз. Мадина ҳамагӣ 7 сомон харҷ кард. Фараҳноз, шумо мегуфтед, ки инро аз куҷо пай бурдед? Ду ҷамъи ду чор мешавад, чор ҷамъи се ҳафт мешавад. Яъне Мадина чанд сомон харҷ кард? 7 сомон харҷ кард. Бо 7 сомон чӣ харида буд? Ду то яхмоз, ду то конфет ва як тои дигарро об харид. Яъне Мадина чанд сомон харҷ кард? Мадина 7 сомон харҷ кард. Ҷавоби дуруст чанд аст? Ҳафт. Офарин, Фараҳноз, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Савол чунин аст. Кадом адад ба ҳарфи О монанд аст? Марҳамат, Фараҳноз. Адади сифр ба ҳарфи О монанд аст. Фараҳноз, шумо мегуфтед, ки ҳарфи З ба кадом адад монанд аст? Ҳарфи З ба адади се монанд аст. Офарин, Фараҳноз, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Савол чунин аст. Боғбон дар боғ ниҳолҳои нав шинонд. Метавонед бо ангуштонатон ҳисоб кунед. Се ниҳоли себ, се ниҳоли нок ва чор ниҳоли шафтолу. Боғбон дар боғ ҳамагӣ чанд ниҳол шинонд? Кане, ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, Фарзона. Боғбон ҳамагӣ 10 ниҳол шинонд. Фарзона, шумо ин рақамро аз куҷо ҳосил кардед? Се ҷамъи се шаш, шаш ҷамъи чор 10. Яъне ҷавоби дуруст чанд аст? Боғбон чанд ниҳол шинонда буд? 10 то. Кадом ниҳолҳоро боғбон шинонда буд? Сета ниҳоли себ, сета ниҳоли нок ва чорта ниҳоли шафтолу. Яъне дар ҷамъ чанд ҳосил мешавад? Ҷавоби дуруст чанд аст? Ҷавоби дуруст 10 мебошад. Офарин, Фарзона, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Бинандагони азиз, инҷо саволҳои шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. Биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар шарти аввали барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. Чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. Ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол шавад. Дар натиҷа Фарзона ва Сайрам як холи, Фараҳноз бошад 2 холро соҳиб шуд. Онҳоро боз ду шарти дигар интизор аст. Биёед якҷо тамошо мекунем. Бо диққат бошед, саволи аввали шарти дуюми барномаро мехонам. Савол чунин аст: қаҳрамони кадом филми тасвирӣ писаракест, ки дар ҷангал миёни ҳайвонҳои ваҳшӣ калон шудааст? Фараҳноз аввалин шуда даст бардоштанд, пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. Марҳамат, Фараҳноз. Номи ин писарак Маугли мебошад. Фараҳноз, шумо ин филми тасвириро тамошо кардаед? Бале. Дар куҷо? Ман ин филми тасвириро дар телевизор тамошо кардам. Фараҳноз, шумо мегуфтед, ки дар ҳамин филми тасвирии Маугли як мор аст. Номи он чист? Номи он мор Кам мебошад. Дар ҳамин филми тасвирӣ ду ҳайвон буд, ки ба писарак ёрӣ мерасонд. Кадом ҳайвонҳо буданд? Хирс ва пантера. Ҳамин хирс кадом ғизоро дӯст медошт ва бисёртар чӣ мехӯрд? Асал. Офарин, Фараҳноз, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Савол чунин аст: қаҳрамони ин филми тасвирӣ амаки Фёдор ном дорад. Мо кадом филми тасвириро дар назар дорем? Кани ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, Нурия. Ин филми тасвирӣ Простоквашино ном дорад. Нурия, шумо мегуфтед, ки дар ҳамин филми тасвирии Простоквашино қаҳрамони асосӣ кадом буд? Номи он писарак чӣ буд? Номи он писарак амаки Фёдор мебошад. Амаки Фёдор дар куҷо зиндагӣ мекард? Дар як деҳа. Офарин, Нурия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Бачаҳо, бо диққат бошед, савол чунин аст: дар афсонаи Кулчача Кулчача дар ҷангал кадом ҳайвонҳоро вохӯрд ва кадоме аз онҳо ӯро хӯрд? Ҳанӯз ман саволро тамом накарда Сайрам даст бардоштанд, пас мо биёед ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. Марҳамат, Сайрам. Дар афсонаи Кулчача Кулчачаро рӯбоҳ хӯрд. Пеш аз рӯбоҳ Кулчача ягон ҳайвонро дида буд? Бале, Кулчача боз чанд ҳайвони дигарро дида буд. Кулчача харгӯшро дид, Кулчача хирсро дид. Баъд аз пеши Кулчача гург баромад. Кулчача аз пеши ин ҳайвонҳо гурехта тонист, вале рӯбоҳи лагар Кулчачаро фиреб дода хӯрд. Офарин, Сайрам, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Саволи чорум чунин аст: ки барои мо шеър қироат мекунад? Ҳама шеър медонед? Бале. Пас биёед аз як сар аз шумо мепурсем. Фарзона, аз шумо оғоз мекунем. Марҳамат. Модарҷонам, модарҷон, модарҷони меҳрубон, дар ҳама рӯи олам ғайри ту аз бароям каси азизтар нест, чун каси дигар нест. Офарин, Фарзона. Марҳамат, Нурия. Пусть глаза сияют ярко от любви, тепла, подарка, жизни радостной, приятной, поздравляем с 8 марта. Мо халқи озод дар мулки обод, бо парчами бахт хушбахту дилшод, армони миллат болу пари мост, кабутари амн дар кишвари мост, парчами гулранг ҳам ному ҳам нанг, ҳастии миллат, ҳастии фарҳанг, ҳафт ахтари нек, бахти худодод, ҳамболи хуршед, ҳамболи маҳтоб, озодии мулк ганҷинаи мост, чун дил ҳамеша дар синаи мост. Офарин, Сайрам. Марҳамат, Фараҳноз. Эй ватан ҷонон, ватан, номи некат номи ман, эй чу хуршеди ҷаҳон, зинда бошӣ ҷовидон. Офарин, Фараҳноз. Бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, ба ин савол ҳар чор иштирокчии мо посухи дуруст доданд, пас ба ҳар яки онҳо як холӣ дода мешавад ва дар ин ҷо шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасад. Биёед, холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар шарти дуюми барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. Шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. Дар ин шарт Нурия, Сайрам ва Фараҳноз соҳиби ду хол, Фарзона бошад, як холро соҳиб шуд. Бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. Хуб, бачаҳо, бо диққат бошед. Саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. Савол чунин аст: бо кадом узви баданамон мо садоро мешунавем? Кани ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, Фараҳноз. Мо садоро бо гӯшҳоямон мешунавем. Фараҳноз, шумо мегуфтед, ки мо бо кадом узви баданамон роҳ мегардем? Мо бо поямон роҳ мегардем. Бо кадом узви баданамон атрофро мебинем? Бо чашмонамон. Офарин, Фараҳноз, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Хуб, бачаҳо, саволи дуюм чунин аст: нишонаҳои фасли баҳор кадомҳоянд? Марҳамат, Фарзона. Дар фасли баҳор ҳаво гарм мешавад. Паррандаҳо аз дигар кишварҳо ба ҷои гарм меоянд. Ҳама ҷо сабз мешавад, гулҳо мешукуфанд, борон ба вараду барқ мешавад. Офарин, Фарзона, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Хуб, мегузарем ба саволи дигар. Бо диққат бошед. Савол чунин аст: ҳашароте ки болҳои сурх дорад ва дар болои болҳояш доначаҳои сиёҳ мавҷуд аст, ин кадом ҳашарот аст? Марҳамат, Нурия. Ин ҳашарот мову холат ном дорад. Вай бисёртар дар фасли тобистон пайдо мешавад. Дар боғчаи мо хеле бисёр аст. Офарин, Нурия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Мегузарем ба саволи дигар. Савол чунин аст: ҳайвони ваҳшие ки бо думи зебояш машҳур аст, чӣ ном дорад? Марҳамат, Сайрам. Ин ҳайвон рӯбоҳ мебошад. Вай думи зебо дорад ва дар ҷангал зиндагонӣ мекунад. Сайрам, шумо гуфтед, ки ягон бор аз наздик рӯбоҳро дидаед? Ман рӯбоҳро дар боғи ҳайвонот дидам. Офарин, Сайрам, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Бинандагони азиз, инҷо шарти сеюми барнома низ ба анҷом мерасад. Биёед, холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар ҷамъ ҳисоб карда, ғолибро муайян мекунем. Дар шарти сеюми барнома низ ҳар як иштирокчӣ пешдастиро аз даст додан намехост. Чун ин шарти охирини барнома аст, кӯшиш менамуданд холҳои бештарро ба даст оранд ва дар натиҷа ҳама духтарон як холиро соҳиб шуданд. Ҳамин тариқ, баъд аз ба анҷом расидани се шарти барнома, Фарзона ва Нурия се хол, Сайрам чор ва Фараҳноз бошад, панҷ холро соҳиб шуд. Аз ин бармеояд, ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо Фараҳноз мебошад. Фараҳноз, ғолибият муборак! Тавре ки шумо шоҳид будед, бо ба даст овардани панҷ хол Фараҳноз ғолиби барномаи имрӯзаи мо гаштанд. Пас биёед, ба хотири Фараҳноз як қарсак мезанем. Хуб, Фараҳноз, шумо чӣ гуфтанӣ доред? Ман имрӯз хеле хурсандам, ки ғолиб баромадам. Мо низ хеле хурсанд ҳастем, ки шумо ғолиб омадед, ва умедвор ҳастем, ки шумо ва дигар иштирокчиёни барномаи имрӯза дар барномаҳои дигари телевизионии Баҳористон хоҳед ширкат варзид. Бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии Донояк низ ба анҷом мерасад. То барномаҳои дигар саломату сарбаланд бимонед. Хайр.